ина бародаро ма кати раҳматулло аз масҷид биромадем моя барои майкои озодӣ ба иззат аммо милисо қапидан аддел бурдусан мишанский. Салому алейкум дӯстон, ина мо дар як хоначаи аддели полиси Мишанский майкора надидед гирифтам, майкои бо акси иззатамон гирифтам, ана ай раҳматуллоям гирифтам. Раҳматулло. Салому алейкум бародарои гиромӣ. Ай раҳматуллоям гирифтам, ина мебинем протокол задержания тартиб додам. Оли маълум не чанд соат ба моя чанд сутка ба маҳкам мекунанд. Статьяш маълум не, оли мо протокола имзо накардем барои ки статьяш нест. Намедонам. Аввал кати мо вақти суҳбат кардам баёнота гирифтан, моя ҷавоб додани будан, занг шуда якҷое гап зад, мо гӯш кардем ки аз посольства Таҷикистона звонят, просят, чтобы их задержали. Касе хулоси гап дар дастгир шудани мо сафоратхонаи Тоҷикистон дар сафоратхонаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия дар шаҳри Москва даст дорад. Бо супориши онҳо мо як қапидагианд. Шахсан бо ҳамин гӯшомо шунавидем, ҳамин команди полис дар назди мо бо телефон гап зад, садои телефонаш баланд буд, гуфт ки указания сверху нас просят с посольства Таҷикистона их задержать. Яки мо як ҷавоб додани буданд. Ана баъд мо як протокол кардан, протокол задержания кардан, майкоя гирифтан, хайрат ки телефон дода дастамо. Хай бовар дорам ки иншоллоҳ бояд ҳамаш ба хубӣ анҷом меёбад. ҳамаш дар дасти Худоя.